ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳама шумо хубу тансият ҳастен. духтаро имрӯза видеора бугем мо анами уборкакунӣ бугем сар кардем. иҷа ма ҳама чизои халаделника буровардам. бугем беҳад чиркин шидиян. қариб як моҳ зиёд шуд ки тоза накардем. я ҳамин хеб бугем даронша мешакидем, хеб бугем ба собуну ба чӣ тоза накарда будам. амро инем хеб буровардам духтаро. инеми ҳамаи ҷо бугем ки ҳамаи чӣ партофтагӣ чӣ ҳозир боша ман инора буровардам, я мешум тоза мекунам. иҷа боша кӯдакодама картошка сирх кардистам. аллакай андохтам сирх шудистай. мудда соат 15:40 соат барои ҳамон гуфтам ки имрӯз уборка кунӣ меша. инеми хе духтаро халаделника бугем ҳама чизоша холӣ када гирифтам. инем хе духтаро бугем ҳама чизои пластмассои дуруша гирифтам. бугем продукторам гирифтам. ҳозир боша як собуншу када тоза када мебурам. иҷа даҳани триза бугем ҳама чизои нисби продуктора да иҷа мондам. дамо имрӯз ҳаво офтоба кадагиай. офтоба кардаи мумкин ки ҳамин офтоб ки шава бери хунук мешава духтаро. янем хе камтар бугем офтоб тарафи мо омадай. духтаро хай имрӯза влог бо ман бошед.
دخترام من خیلی که دیدین هم ماشه کف کردم در روی خالدنیک بگم شوشتم چه سیر کف کردم با هم خیلی سیر آب کردم یا باری دیگه بگم که انمو کفاشا شوشتم انمی روی پول بگم پوری آب شید نکن تست آبشا خوب میکنی میگیری اینجا چخلی که میبینی شلابره با شلابر من خیلی توزا خدا آبشا گرفتم این خدا بخوانی خالدنیک بگم چی نمیکنیده نمیستی کافوی برای یک ساعت توزه کرده بگیم برای همون اوقاتی ما تسیز بگیم و انمی لطاقتی سیر آب کده نمیخواه خطش همین بخو کافوش بگیم پایان میفرویه با تسیز توزه میکنیم یعنی میخواه دخترو توزه کردم شما میتونیم ما یخی وقت چی میکنم نسبی لیمونه دا آب دا بگیم آبی خنک دا میاندازم برای بوش خشروشتن خیلی میشه که خالدنیکتونه بوشوینده بوی خشرو میکنه یخی آدم اکسوس قطی میشوه نه که ما امروز با سودای پاسودا شوک با فریقتی هم خیلی شوشتا برومادم دخترو نمیخواه از باشه یا هم خیلی قوقش میکنم دخترو اینجا بگیم خالدنیک توزه کده برومادیم همه شب продукта как раз тамом шудеге дадаша гуфтагим ки продукта биёра бигем ки ҳозир дар халаделник продукта неста иҷа чие дар халаделник да боло камтар гӯшт ҷӯбаҷӯ кардам дар морозилник иҷа маска ҳастай печени кӯдако ҳастай шоколадни ба камтар авқот дорум ҳозир бо авқот мекунам ягон бигем хӯрок мепазам иҷа тухм ҳастай ха тухмро ҷӯбаҷӯ кардам лимонай авокадай бигем ба дорувора ҷӯбаҷӯ кардам чира кетчупу ширу кефиру ҳамин чизо иҷадан бо ширай бо ҳастай иҷада чи ҳастай сабзияй дарунушта дар рӯи пакети сиё сабзияй капуст бо себ мандарин бо чӣ дораем немехоҳад духтаро бигем да камтар мевагӣ ҳастай киви ҳастай камтари дига се дона киви дига тамом духтаро бигем ки халадилникай немехоҳ тоза карда биромадем ҳозир боша ягон хӯрок барои бегаҳ чӣ мекунем тайёр мекунем аҳмадҷӯй омада иҷа футбол мерафт май даҳакай вақти ай тоҷикистон омадаам монда духтаро дар иҷа ма камтар шӯрбо тайёр кардам барои бегаҳ аллакай равғанш андохтам гӯштоам майда карда андохтам бигем камтар сирх мекунам гӯштораво баъд сабзӣ ва пиёз ма бигем 4 кунҷа реза кардам духтаро сабзию пиёзам меандозам ана андохтам шуна ак камтар бигем тоб метиём таф метиём бигем баъде ки камтар бигем сирх кашид баъд картошкамам бигем 4 кунҷа реза кардам картошкамам андохтам духтаро ҳамаи мо ак шӯрборо метонем карда ва некем чали ки шумо медонед влогда бояд нишонтӣ ки ҳамон рӯз чӣ кор кардем тамад андохтам камтари дига таф метиём зир багма баъде ки таф ки додам духтаро бигем обша мерезам иҷа банкаи ма холӣ шуда буд духтаро ма ҳатман
баъде ки банка холӣ ки шавад томатош, ҳатман об мегирам, мерезам. исрифкориро нағз намебинем духтаро. ҳатман шуморам нависен ки шуморам ҳамихе мекунем. Томатон тамом шава, банкаша бигем ки обгардон када меандозем да дегтон ё ки не. ба камтари дига бигем нахти таркадагӣ доштам, мулоим буд. Ма да пакет гирифта дар мағазелинг монда будам. Андохтама бигем камтари дига меҷӯша. Ба ҳамин бигем ки шӯрбои мо тайёр меша духтаро. Агар ки нахидмон ё ки донамон сахт боша, картошкаша пешакӣ намеандозем. Инамихе духтаро камтар бо макарони ролтини андохтам. Ман мехоҳам ки шӯрбо ғавс набоша, макаронаш бигем ки камтар боша, тинак боша духтаро. Ман дӯст намедорам вақте ки шӯрбо беҳад ғавс меша. Иҷа камтар бигем укроби қоқ доштам, укроби қоқ андохтам. Камтари дига мурч ҳамроҳ кардам. Ба ҳамин бигем шӯрбои бегаҳи мо тайёр шуд духтаро. Беҳад бигем шӯрбои сабук, шӯрбои бамаза меша. Бигем ки инамихе духтаро имрӯза влоги мо бигем ҳамин қашид. ҳатман фикротонро нависен. Дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед.